Ҷони бародар, бар ту мегӯям, дар хотир дор ва ҳеҷ гоҳ ин суханҳоро фаромӯш накун. Вақте дохили сомонаҳои иҷтимоӣ мешавем, мефаҳмем ва мебинем, ки ҷавон бо сабаби афту ҳалокат аз дунё гузаштааст. Бале, ин ҳама вобаста ба тақдиру илоҳӣ аст. Аммо фаромӯш накун, дӯстам, як бор ва як лаҳза фикр кун, ки пас аз марги ту кӣ зиёдтар ғамгин мешавад ва барои ту ашк мерезад: ҳамсарат ё ин ки модарат? Ба Худо қасам, модарат. Ба номи он Худое, ки ҷони ҳар яки мову шумо дар дасти ӯст, модарат барои ту месӯзад. Бале, ту фикри фарзандҳоятро мекунӣ, онҳо ба воя мерасанд, агар намиранд. Ту фикри ҳамсаратро мекунӣ, бале, ӯ низ ба шавҳар мебарояду туро зуд фаромӯш мекунад. Ягона шахсе, ки бар ту эҳтиёҷ дошт, ягона шахсе, ки бар ту аз ҳама дида бовар мекард, ин ҳам бошад модарат ҳаст. Ҳар боре ки расмҳои туро мебинад, барои ту ашк мерезад. Ту зуд фаромӯш мешавӣ аз забони он дӯстҳое, ки барояшон ҷон медодӣ, ҳатто аз фикру хаёли он бародару хоҳароне, ки аз як падару аз як модар ҳастед. Як бор фикр кун, ҳар боре ки ба як ҷанозае меравем, ҳамон мурда, яъне ки ҳамон майит, қадре дар ҳамон хонадон надорад. Мехоҳанд, ки ҳарчи зудтар майитро, ҷасадро аз хона пеш кунанд, то ин ки бурда дар манзил, манзилгоҳе, ки ҷои ҳар яки мову шумо, агар Худо хоста бошад, қабр аст, дар ҳамон ҷо гузоранду баъдан баргарданд. Бародарҷони ман, як бор фикр кун, як бор фикр кун: пас аз ин қадар азият, пас аз ин қадар мусибат, пас аз мурдани ту дигар ҳеҷ касе нест, ки барои ту ашк резад, ғайр аз модарат. Ҷони бародар, барои ҳамин бар ту як насиҳате дорам: агар кардӣ, бар фоидаи худат буд, агар накардӣ, бар зарари ҷони худат. Ҳар боре ки дар болои ҳамон савор мешавем, яъне ки мошин, ҳеҷ гоҳ саростимавор нашавед. Бисёре афту ҳалокатҳо бо сабаби ана ҳамон дӯстое, ки дар бари мо нишаста бошад, мегӯянд, ки газро зер кун. Бале, ту газро зер мекунӣ, ту фаромӯш накун, ки дар болои чорчарх рафта истодае, ки онҳо низ бо дам, бо ҳаво пур карда шудаастанд. Ҷони бародар, ҳеҷ набошад ҳам зиндагии худро фаромӯш накун. Пас аз марги ту чунин мегӯянд, ягона калимае, ки аз забони ҳар як шахс мебарояд, мегӯянд, ки мурдагон мурданду рафтанд, зиндагон аз пайи зиндагии хешон.